Ҳақиқат кира мегӯяд. Маъруф бихӯрад. Бахтиёрҷони Маҷид чандин одама санҷид. Рости гап, як хел блогер дар рӯйхатиш наганҷид. Қарсак бизанед барои Бахтиёрҷони Маҷид. Саломатӣ мехоҳем ба Бахтиёрҷон, умри дароз. Бечораи блогер, бароят мегӯям шер, меҳнат мекунад шабу рӯз бо шиками гушна, на шиками сер. Мо тарафдори шумо ҳастем. Бо дигар 3 соли меҳнат, 3 соли ранҷ ба шумо муборак бошад. Инак мехоҳем рӯи саҳна Бахтиёрҷону ташриф, шумоён зеби таъриф, як қарсак мезанем. Взрыв! Устод Бахтиёр Раҳимов, марҳабо. Тоқӣ навшай, ба хотири тоқӣ қарсак бизанем. Ассалому алайкум, бародарони арҷманд, меҳмонон, хонумон, ҷанобон, фарзандони банангу баори Ҷумҳурии Тоҷикистон.